салом дӯстон, хуш омадед ба канали Dom TJ. ин барномаи хонаҳои фурӯшӣ мебошад ва дар ин музонавормон пешкаши шумо 6 та хонаи фурӯшӣ мегардад аз шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳо. Бо диққат гӯш кунед чӣ хонаҳо дар ин музонавормон ҳастанд. Квартираи фурӯшӣ бо таъмир дар шаҳри Душанбе бо нархамагӣ 215 000 сомонӣ. ҳавлии фурӯшӣ ҳавлии нав бо таъмир дар шаҳри Душанбе бо нархамагӣ 360 000 сомонӣ. Инчунин хонаи фурӯшӣ дар Федератсияи Россия 3 хонага бо таъмири нав дар Мардон шаҳри Душанбе ва ҳавлии фурӯшӣ дар поёни бозори фаровонии шаҳри Душанбе. ҳамаи ҳамин хонаҳои фурӯшӣ гуфтагиамон дар ҳамин рӯза навормон ҳастанд. Барои ҳамин ҳатман навормонро та охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст натиҳед. Лайк монед агар хоҳед ки нархҳои хонаҳо арзонтар шаванд ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. Тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ё ин ки ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. бисёр баъд гап намезанем, рафтем хонаҳоро якта ба якта пешкаши шумо мекунем. якум сар мекунем аз хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. ноҳияи Фирдавсӣ мебошад дӯстони азиз. доми 248 маҳаллаи Сомон 2. доми се ошёнага мебошад дӯстони азиз. хона дар якум ошёнаш ҷойгир аст. як хонага бо масоҳати 28 метри квадратӣ. дар роҳи Гипразем ҷойгир аст. Корвон рӯ ба рӯи Деҳқонбозор. роҳи Гипразем Корвонда рӯ ба рӯи Деҳқонбозорда ҷойгир аст. нархаш бошад 215 000 сомонӣ. боз арзон мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳои Россия, рақамҳои WhatsApp мебошад. рақамҳои Тоҷикистон, рақамҳои дастӣ. марҳамат дӯстони азиз, аз номи канали Dom TJ занг зада пурсон шавед ва боз хотира суол мекунем ки хона бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. марҳамат, як хонага бо таъмир дар шаҳри Душанбе бо нархамагӣ 215 000 сомонӣ. аз номи канали Dom TJ занг зада пурсон шавед. дуюм хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корвонда ҷойгир аст. раҳи гулпарвар мебошад. ҳавлӣ иборат аз 1.5 сотих замин ва 3 дар хона мебошад. ба пуррагӣ таъмир кардагӣ дӯстони азиз. таъмираш ҳам нав мебошад. баъд аз таъмир ҳоло ҳеҷ кас зиндагӣ кардагӣ нест. хонаи нав аст. мехарину якум худатон зиндагӣ мекунед. нархаш бошад ҳамагӣ 360 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ занг зада пурсон шавед. марҳамат дӯстони азиз. ҳавлии фурӯшӣ бо таъмири нав дар шаҳри Душанбе бо нархи 360 000 сомонӣ. 1.5 сотих замин ва 3 дар хона дорад. ба пуррагӣ таъмири нав. марҳамат. боз як хонаи фурӯшии дигар дар поёни Корвон аст. раҳи гулпарвар. ин ҳавли аллакай 1.5 неву 2 сотих замин аст. 3 дар хона дорад. ошхона албатта ҳаст. падвалам дорад. 8 метра мебошад. нархи ин ҳавли дӯстони азиз 530 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ занг зада пурсон шавед. ин ҳавлиам ҳавлии нав аст. таъмираш нав мебошад. ҳоло ҳеҷ кас зиндагӣ кардагӣ нест ва нархаш савдо мешавад дӯстони азиз. барои ҳамин марҳамат, оиди якум ё ин ки оиди дуюм ҳавлӣ ба рақамҳои соҳиби хона занг зада пурсон шавед аз номи канали Dom TJ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, дар поёни бозори фаровон ҷойгир аст. якум кӯча мебошад. дарвозаи Арбоб Хотун медарои дасти рост. ҳавлии калон аз дӯстони азиз 14 сотих зиёд мебошад. бениҳоят ҳавлии калон аст. 6 дар хона дорад. 2 ҳаммом, 2 ошхона ва 2 ҳезмхона дорад. нархи ҳавлӣ дӯстони азиз бо маслиҳат мебошад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ занг зада пурсон шавед. барои фаҳмидани нархам ба рақамҳои соҳиби хона занг занед, пурсон шавед дӯстони азиз. хона дар минтақаи хуб ҷойгир аст. маҳаллаи Арбоб Хотун. дар наздикиаш ҳам мактабо аст, ҳам боғчаи кӯдакона, ҳам масҷид. бозори фаровон, бозори Балх на он қадар дур мебошад. раёсати БДА ва 33 микрорайонам на он қадар
дур аст дӯстони азиз. Хулас ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор аст. Марҳамат, аз номи канали Dom TJ занг зада пурсон шавед. ва дӯстони азиз, наворе ки дар рӯи экран мебинед ба мо соҳиби хона равон карда. Мо аз сабабе ки навор дароз аст ускорид кардагием. Барои ҳамин дар ҳамин видео маълум аст ки хеле камтар теза ускоринияй. аз сабабе ки видео дароз буд мо ускоридш кардагием. агар хоҳед ҳамин видеоро бе ангохел ускорина тамошо кунед, ба рақамҳои соҳиби хона муроҷиат кунед ва чӣ саволе ки доред ба соҳиби хона муроҷиат кунед. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ дар Федератсияи Россия ай Москва 40 километр дур мебошад. дӯстони азиз, дари Дмитрий шоссе, посёлки Нав, ҳамсояҳо тоҷик ва узбек мебошанд. ҳавлӣ иборат аз 6 сотиқ замин аст. ҳуҷҷатҳош 100% дар номи худам, мегӯяд соҳиби хона. нархаш дӯстони азиз ҳамагӣ 700 000 рубли русӣ мебошад. боз савдо мешавад. срочна беҳад ҷойи хубай регистратсия карда мешавад. времянка дорад. як хона ай вагон. марҳамат дӯстони азиз, рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран WhatsApp доранд ва соҳиби хона боз қайд мекунанд ки дар душанбе агар ягон хонаи фурӯшӣ дошта бошад, хоҳад ки аз замин гирад, ин хелам алиш баъд болои сум метем. дар Россия мошин хатиам алиш мешавад. яъне дӯстони азиз, агар шумо дар шаҳри душанбе хона дошта бошед, метонед бо соҳиби хона бо соҳиби ҳамин ҳавлӣ пешниҳод кунед. ҳам ҳамин ҳавлия метиҳанд, ҳам дар кор шавад мошин метиҳанду пулам метиҳанд. дӯстони азиз, ҳисоб китоб мекунед, маслиҳат мекунед, ҳамхали вариантам ҳаст. барои ҳамин кадоме ки хоҳиш дорад хонаша алиш кунад, дӯстони азиз, ҳам болоиш ҳамин хонае мегирад, ҳам мошин мегирад, ҳам пулам мегирад. в зависимости ай хонае ки шумо пешниҳод мекунед ба ҳамин хона. хулоси гап, занг занед, маслиҳат кунед. дӯстони азиз, нархи ин ҳавлӣ 77 000 сомонӣ, $7232, 700 000 рубли русӣ. марҳамат дӯстони азиз, ҳам фурӯхта мешавад, ҳам ивазам мешавад. аз номи канали Dom TJ муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Мардон ҷойгир аст. бинои навастройка, се хонага бо масоҳати 65 метри квадратӣ дар 16 шонаи бинои навастройка. хона бо таъмири нав таъмин мебошад. баъд аз таъмир ҳеҷ кас зиндаӣ кардагӣ нест. хонаи нав аст дӯстони азиз. таъмирашам зебо, таъмирашам хуб мебошад. нархаш 597 000 сомонӣ, $56 000. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 0030 мебошад. WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ занг зада пурсон шавед. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.